то 1 июли соли 2024 қаблан президенти Федератсияи Русия қайд намуда буд забони тоҷикӣ низ бароҳ монда шавад. Ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Тамошобинони азизу гиромии қадр, ба ҳамаи шумо як чиза тавсия метиҳем аз фурсат истифода бубаред. Агар нафарҳое ки бихоҳанд фаҳмидан патентҳошон аннулироватшудагӣ ҳаст ё ин ки не, ё нафарҳое ки бихоҳанд фаҳмидан аз кадом шаҳри Русия запрет доранд, дар рақамҳои рӯи экран дар WhatsApp бинависонед, проверкаи аниқ мекунад ва ҷавобша ба шумо мега. Хоб, мавзӯи асосии имрӯзаро шурӯъ мекунем, баъдан ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. Президенти Федератсияи Русия Владимир Путин дастур дод мушкили таҳсили фарзандони муҳоҷирон ҳал карда шавад. Ҳар як муҳоҷири корие ки дар Федератсияи Русия зиндагонӣ мекунад ва кору фаъолият мекунад, агар фарзандҳошон бо худшон ҳамроҳ бошанд, барои таҳсил карданшон президенти Федератсияи Русия як осониҳои нав пешниҳод намуд. Гуфта мешавад ки дар Федератсияи Русия то 1 июли соли 2024 бояд барои мутобиқ кардани кӯдакони муҳоҷир ба таҳсил дар муассисаҳои таълимӣ пешниҳодҳо таҳия карда шавад. Қаблан президенти Федератсияи Русия қайд намуда буд ки бояд дар мактабҳои русӣ таҳсили шоиста бигиранд фарзандҳои муҳоҷирони корӣ ва инчунин, аммо ин набояд дар сурати тавофути зиёд дар сатҳи омодагӣ боиси бад шудани сифати таҳсили донишҷӯёни дигар шавад. Ба гуфтаи президенти Федератсияи Русия бояд ҳама гуна чораҳои осон барои фарзандони муҳоҷирон пешниҳод карда шавад. Инчунин забони миллӣ низ бароҳ монда шавад. Яъне президенти Федератсияи Русия дастур ва супориш дод барои ҳар як нафаре ки дар Федератсияи Русия кору фаъолият мекунад ва зиндагонӣ мекунад, агар ки фарзандҳошон дар ҳамуҷа мактабхон бошанд, дастур дод ки дар мактабҳое ки таҳсил мекунанд бояд ки забони миллӣ низ ҷорӣ карда шавад. яъне ки дар мактабҳои фарзандҳои муҳоҷирони меҳнатӣ мақсад таҳсил мекунанд, мехонанд, бояд забони миллӣ, забони тоҷикӣ низ бароҳ монда шавад. Ва инчунин гуфта шуд ки президенти Федератсияи Русия қайд намуда гуфт ҳар як фарзанди муҳоҷире ки дар Федератсияи Русия таҳсил мекунад, инчунин бароҳ монда шавад чораҳое ки дастур медиҳад бо роҳи осон ба даст овардани забони русӣ ва фарҳанги русӣ ва таърих ва тамаддуни Федератсияи Русия. Чӣ хеле ки ҳамаи мо шумо медонем, дар Федератсияи Русия барои шаҳрвандони хориҷӣ аз худ кардани забони русӣ, донистани таърихи русӣ ва фарҳанги русӣ ҳатмӣ ва зарурӣ мебошад. Ба ин хотир президенти Федератсияи Русия дастур ва супориш дод ки аз хурдсолӣ, аз хурдӣ барои фарзандҳои муҳоҷирои меҳнатӣ ана ҳамин чизҳо бароҳ монда шавад ва барои таҳсил чораҳои осон андешида шавад. Хоб, тамошобинони азизу гиромии қадр, ин буд як ахбороте ки барои фарзандҳои муҳоҷирони меҳнатӣ дар Русия тааллуқ дошт. Акнун комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. Наботов нависонда: ассалому алайкум акаи Сормон. Одамое ки гражданини Россияанд, ҳам Тоҷикистон дар Россия хизмат карда бошӣ, дар Тоҷикистон хизмат бибаранд ё ин ки не? Агар нафарҳое ки двойной гражданин бошанд, ба яке аз даъватҳо мисол дар Федератсияи Русия хизмат кардагӣ бошанд, дар Ҷумҳурии Тоҷикистон озод мебошанд, ё ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон хизмат кардагӣ бошанд, дар Федератсияи Русия аз хизмат озод ҳастанд. Як кас навишонда: ассалому алайкум бародар. Ҳозир мо мебинем бисёри одамҳо дар часни домо кор мекунанд. Инҳо трудовой мекунанд ё ки не? Раҳмат пешакӣ. Бародарони азизу гиромии қадр, дар ин мавзӯъ мо гуфтем ки Думаи давлатии Федератсияи Русия як пешниҳод кардагӣ ҳастай ва ин пешниҳод баррасӣ мешавад рӯзҳои наздик ва таҳлил мешавад. Мумкин ягон осониҳо ё ягон тағйиротҳои нав барои нафарҳое ки часни кору фаъолият мекунанд, трудовой договор карда наметавонанд, пешниҳод карда шавад. Як кас нависондаи ҳамин конкурса ҷанбаст кардем ё ин ки не? Бале бародарои азиз, мо бозимонро ҷанбаст кардем. Эфирш дар канал сахранид ҳастай. Нафарҳое ки рӯйхати ғолибо ё тақсим кардани призора мехоҳанд тамошо кунанд, дар телеграм канал мо ҳаррӯзаша партофт ҳастем. Як кас навишонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. Худованд аз шумо розӣ бошад. Акаи Сорбон, мара 2019 қапидан задан депор ҳуй кардан, бо як бори дигар қапидан да 2023 через спецприём роӣ кардан. Дополнительный депор ё ҳамун 2019 задан тамом.
дар ҳолате ки шуморо пештар депортатсия кардагианд ва шумо аз Федератсияи Русия берун буромадагӣ нестем ва дуюмбора шуморо дастгир мекунанд, болои ана ҳамун запрети якумборатон шуморо дар пални тилни запрет мемонанд ба Тоҷикистон равон мекунанд. Як кас навишонда: ассалому алайкум, мо дар сафка кор мекунем, чӣ хеле даговор кунем, ҳамира мефаҳмонди. Пешаки раҳмат. Бародарои азизу гиромии қадр, мо дар ин мавзӯъ гуфтем ки Думаи давлатии Федератсияи Русия пешниҳод кардагӣ ҳаст ва мумкин ки тағйиротҳои нав ворид карда шавад. Як каси дигар навишонда: ассалому алайкум акай Сорбон, раҳмати калон саломат бошӣ. Барои видварени гап зади хабари хуб. Азор раҳмати калон шумодан барои тамошо кардан ва дастгирӣ кардантон аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастем бародаро. Як кас навишонда: ассалому алайкум акай Сорбон, 20 январи 1997 хизмат мебарам. Солҳои таваллуди 1997 ки аллакай 27 сола шидагиан аз даъваткунӣ ба хизмат озод мебошанд. Як кас навишонда: ассалому алайкум ака, видварения запрет ҳар душ як маънӣ доранд. Пешаки раҳмат. Бале, ҳар душ як маъно доранд бародарони азизу гиромии қадр, лекин видварения аз депортатсия фарқияти калон дорад. Яъне ки видварения солаш камтар мебошад ва депортатсия боша аз 5 сол шурӯъ мешавад. Як каси дигар навишонда: ассалому алайкум бародари азизу гиромии қадр, мегуфти оиди амнистия ягон ахборотҳои нав ҳаст ё ин ки не? Чӣ кор кунем одамое ки авф мешаванд, кадом пунктҳо дохил мешаванд? Бародарони азизу гиромии қадр, оиди авф кардани шаҳрвандои хориҷие ки дар Федератсияи Русия ягон қонуншиканӣ кардагианд, баъд запрет шидагианд, ҳозираш ягон чӣ гуфта шидагӣ нестад. Вале дар ҳолате ки қонуни авф қабул мешавад аз ҷониби президенти Русия, дар ин ҳолат баъдан пунктҳош аниқ мешавад ки кадом гурӯҳи муҳоҷирон авф мешаванд ва кадом гурӯҳош авф карда намешаванд. Тамошобинони азизу гиромии қадр, ба ҳамин видеоро ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.